Маҳмади Ҳакимови 68-сола иштирокчии даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» мебошад. Ӯ аз ноҳияи Фархор ба шаҳри Душанбе омадааст. Бобои Маҳмадӣ то имрӯз дар хонааш ҷараёни озмунро тамошо мекард ва навбаташро мунтазир буд. Инак бо расидани навбат ба гурӯҳи сеюми довталабони озмун, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун ба шаҳри Душанбе омад ва дар Китобхонаи миллии Тоҷикистон аз қайд гузашт. Ин пири барнодил мегӯяд, ки бо иштирок дар озмун мехоҳад барои ҷавонон намунаи ибрат бошад. Аз иқдоми пешгирифтаи ҷаноби олӣ рӯҳи илҳом гирифта, дар ҳамин 68-солагӣ дар ҳамин озмун соли сеюме ки иштирок мекунам. Барои чӣ ман иштирок мекунам? Барои намунаи ҷавонон шидан, ки дар ҳамин синну сол дар озмунҳо иштирок мекунанд, ҷавонон ибрат бигиранд, бештар ба китобу китобхонӣ рӯ биёранд. Озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» 3 сол аст, ки тибқи амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир мешавад ва 3 сол аст, ки бобои Маҳмадӣ иштирокчии ин озмун аст. Бо гузашти ҳар сол бобои Маҳмадӣ ба натиҷаҳои болотар ноил мегардад. Имсол ҳам умед дорад, ки мақоми шоиста насибаш хоҳад гашт. Ман зиёда аз 500, аниқтараш 530 китоб хондам. Китобҳои ҳам адабиёти муосири, классикию илмию дигару дигар, ҳамаш ҳам китобҳоро дорам. Соли якум дар ноҳиявӣ, соли дуюм то ба сатҳи ҷумҳуриявӣ омадам, дар инҷа ҷои ифтихорӣ гирифтам. Ана имсол боз ҷаҳду талош дорам, ки ҷои ягон ҷои сазовор бигирам. Дар қатори бобои Маҳмадӣ имрӯзҳо даҳҳо нафар довталабони синну сол ва касбу кори гуногун наздики ҳакамони озмун баромад мекунанд. Омӯзгори коллеҷи технологияи фармасевтии Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон Сайрам Воҳидова маротибаи аввал аст, ки дар ин озмун ширкат мекунад. Ӯ мегӯяд, бисёр хушҳол аст, ки дар соли аввали иштирок ба чунин натиҷа ноил шуд, яъне то ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёфт. Ман соли якум аст, ки дар ин озмун ширкат меварзам. Мувофиқи талаботи озмун ман 100 ғазал, 120 рубоӣ, 310 мисра аз достон, 386 мисра аз дигар навъҳои шеърӣ, 31 тароман, 42 то повест ва 70 ҳикояю очеркро аз бар кардам. Хушбахтона, ман ҳам имсол аз даври якум то ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ ёфтам ва бениҳоят хурсандам, ки дар ин давр ширкат варзидам. Ҳамин гуна рӯзҳои баъдӣ фақат калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун дар рӯбарӯи ҳакамон хоҳанд буд. Бояд гуфт, ки озмуни ҷумҳуриявии «Фурӯғи субҳи донои китоб аст» дигарбора фарҳанги китобхониву китобдорӣ ва арҷгузорӣ ба китобро дар ҷомеаи мо тақвият бахшид. Иштироки табақаҳои гуногуни аҳолӣ дар озмун далели ин гуфтаҳост.